Ассалому алайкум дӯстони азиз, духтур Умар Азизов ҳастам. Умедворам ки моҳи Рамазонро хуб гузарониста доред. Навори гузаштаи мо дар бораи хӯрокҳо дар моҳи Рамазонро қариб 200 000 нафар зиёд шахсон тамошо карданд ва бениҳоят зиёд суолҳо дар ин мавзӯъ дар комментарияи мо нависанд. Ва барои ҳамин ман тасмим гирифтам ки имрӯз ба 11 суоли шумо дар бораи Рамазон ҷавоб гардонам. Агар шумо боз суолҳо дошта бошед, метавонед ки дар комментария нависед ва ман кӯшиш мекунам ки барои шумо навор карда пешниҳод кунам. ва аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки пеш аз оне ки наворро тамошо мекунед, ҳатман ба ёру дӯстони худ равон кунед ва ёру дӯстони шумоам бинанд ва аз ин мавзӯъ огаҳ бошанд. дӯстони азиз, вақтҳои охир мо бениҳоят зиёд ҷарроҳиҳо мекунем аз қабили ҷарроҳии микрохирургӣ ва рекоцелектомия бо усули мармара бо истифодаи бинокулярные очки. Мо кӯшиш мекунем ҳарчанд ки зиёд навбат нашавад, вале мутаассифона беморони мо аз 7 рӯз то 10 рӯз интизор мешаванд ва баъдан навбати онҳо мерасад ва ҷарроҳии онҳоро мо мегузаронем. мутаассифона баъзе бемороне ҳастанд ки бениҳоят саросима ҳастанд ва ман ҳарчанд мефаҳмонам ки бародари азиз, масалан бемории шумо ва рикоцелияи шумо ҷарроҳии он фавран нест, яъне 7 рӯз 10 рӯз барои шумо ягон гӯем тағйироте дар ҳаёти шумо намедиҳад ва шумо метавонед сабр кунед 7 рӯз 10 рӯз ва мо ҷарроҳии шуморо гузаронем бо сифати баланд, шумо ва соҳ саломат ба хонаи худ равед. вале баъзе бемороне буданд ки ба хориҷи кишвар ҳатто рафтагӣ буданд, ба Ӯзбекистон ва баъдан дар он ҷо ҷарроҳӣ шуданд ва омаданд. Мо дидем ки бемор боз такроран ба ин беморӣ гирифтор шудааст ва мо боз такроран ҷарроҳӣ кардем. дӯстони азиз, ҳар коре ки дар намедонам дар Ташкент мекунед, дар шаҳрҳои дигар, дар Русия ҳатто шумо агар ҳамон ҷарроҳие ки мекунед ва рекоцелектомия бо усули мармара, мо низ дӯстони азиз ҳамон корро мекунем бо истифодаи бинокулярные очки, микроскоп, баъзе вақт интероператсиона доплерография мекунем. дӯстони азиз, барои ҳамин дар хориҷи кишвар кардан ё ин ки дар куҷое ки набошад, шумо агар кардани ният дошта бошед, маънои онро надорад ки шумо такроран шояд ки ба ин беморӣ гирифтор нашавед. Не, дӯстони азиз, ҳама вақт риск ҳаст. ва барои ҳамин дӯстони азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки 7 рӯз 10 рӯз ягон роли муҳимро намебозад. каме сабр кунед, навбататон мерасад, мо шуморо бо сифати баланд худохоҳад ҷарроҳӣ мекунем ва шумо соҳ саломат ба хонаи худ меравед. Як нуқтаи бениҳоят муҳими дигарро мехоҳам барои шумо расонам, дӯстони азиз, ки ҷарроҳӣ шудан ин 70% кор аст. бо 30% кор ин табобат аст. дӯстони азиз, пас аз оне ки шумо ҷарроҳӣ мешавед, агар шумо аз бенаслӣ танқиси кашед, мо барои шумо антиоксидантҳо менависем, барои шумо поливитаминҳо менависем, барои оне ки сифати эякулияти шумо, яъне сифати спермограммаи шумо хуб шавад, аз 3 моҳ то 6 моҳ менависем. дӯстони азиз, ва дар ин муддат мо бояд баъзе проблемае ки шумо доред, масалан намедонам эректилная дисфунксия доред, намедонам простатит доред, мо бояд онҳоро табобат кунем. ин бениҳоят муҳим аст. дӯстони азиз, барои ҳамин каме сабр кунед, мо ҳам ҷарроҳӣ кунем хуб ва ҳам табобати хуб нависем. дӯстони азиз, хуб, биёед дӯстони азиз, акнун ба суолҳои шумо ҷавоб мегардонам. менависад ки доктор Умар, ман миёнамро табобат карда истодам. духтур ба ман Валтарен дохили мушак навист, яъне внутримышечна укол навист. оё мумкин аст дар моҳи Рамазон дар шиками гурусна ин доруҳоро истифода барем? хуб, ман боварӣ дорам ки шояд ки духтури шумо фаромӯш карда бошад барои шумо фаҳмонад ки ин доруҳоро, яъне доруҳои МПВС, нестероидные противовоспалительные препараты, инҳоро шумо беҳтараш ки дар шиками сер истифода баред ва бояд гуфт ки сабаб дар он аст ки шумо бояд донед ки меъдаи мо дар дохилаш яъне кислота дорад ки номаш гидрохлорид аст. кислота бениҳоят кислотаи бақувват аст, ҳарчанд бақувват ҳам бошад, вале ба мо зарар намерасонад. ба кадом хотир? Ба хотире ки лоҳпардаи меъдаи мо баъзе моддаҳоро ҳосил мекунад ки намегузорад ки ҳамин кислота меъдаи моро захмӣ кунад. вақте ки шумо ҳамин МПВС, нестероидҳоро мисли диклофенак, Валтарен, мелоксикам, дигар доруҳо истифода мекунед, ҳарчанд шиками сер ҳам бошад, гуруснам, ин метавонад ба он оварда расонад ки ҳамин лоҳпардаи меъда камтар ҳамон моддаҳои муҳофизатиро ҳосил мекунад ва дар натиҷа кислота меъдаи шуморо захмӣ мекунад ки шахс ба гастрит гирифтор мешавад, яъне илтиёби меъда ва ҳатто ба язва гирифтор мешавад, яъне реши меъда. барои ҳамин дӯстони азиз, барои шумо маслиҳат медиҳам ки чӣ хеле ки ман фаҳмидам, ҳам дар шиками сер ва ҳам дар шиками гурусна ин доруҳо гӯем ки хавфнок ҳастанд, вале агар духтур барои шумо навистагӣ бошад, беҳтараш ки дар шиками сер онро истифода баред ва бояд ҳатман духтур барои шумо баъзе доруҳо барои муҳофизати гӯем ки меъдаи шумо бояд нависта бошад. мегузарем ба саволи дуюм. менависад ки доктор Умар, кадом беморон метавонанд ки рӯза нагиранд, чунки ба ин хел беморон гирифтани рӯза зарар дорад? ба ин савол ҷавоби аниқ додан ғайриимкон аст. дӯстони азиз, ҳар беморӣ ва ҳар бемор индивидуал аст, яъне бояд инро духтури табобаткунанда, яъне шахсе ки шуморо табобат мекунад,
ҳамон кас барои шумо маслиҳат диҳад ки рӯза бояд шумо гиред ё ки нагиред. Албатта ҳастанд бемороне ки бояд ки рӯза нагиранд, мисли бемории сил, туберкулёз. Оно бемороне ҳастанд ки дар давоми рӯз 4-5 таблетка мехӯранд, муддати 8 моҳ, 9 моҳ мехӯранд ва гирифтани рӯза ба онҳо зарар доранд. Бояд онҳо гурсна нагарданд ва 4-5 таблеткаро давоми рӯз хӯранд. Агар нахӯранд, микобактерия туберкулёза авҷ мегирад ва бемор метавонад ки фавт диҳад ва барои ҳамин бояд ки бемор рӯзаи худро хӯрад. Масалан, баъзе беморон мисли бемории фишорбаландӣ, агар хатари бениҳоят баланд бошад, гипертоническая болезнь, ино ҳам дар давоми рӯз 3-4 таблетка метавонанд ки истеъмол кунанд. Дар ин ҳолат албатта ки онҳо наметавонанд ки рӯза гиранд. Агар рӯза гиранд, ба ҷони онҳо бениҳоят хатари калон дорад. Барои ҳамин духтури табобатӣ ба онҳо яъне ки маслиҳат медиҳад ки рӯзаи худро хӯранд ва давоми рӯз ҳамин 4-5 таблеткаро истеъмол кунанд. Агар истеъмол накунанд, ба инсулт, инфаркт, дигар гӯем ки оризаҳо метавонанд ки гирифтор шаванд. барои ҳамин дӯстони азиз, ҳатман бо духтури табобатии худ маслиҳат кунед ва он кас барои шумо маслиҳат медиҳад ки рӯзаро гиред ё хӯред. хуб, мегузарем ба саволи навбатӣ. Менависад ки доктор Умар, чӣ хел кунем ки дар Рамазон зиёд ташна нашавем? Ман бениҳоят зиёд ташна мешавам. хуб, се маслиҳат медиҳам дӯстони азиз. Ман аллакай дар ин мавзӯъ гап задагӣ будам дар навбаи пешина. Якум маслиҳат: хӯрокҳои тез, шӯр ва ширин дар суҳур истеъмол накунед. дуюм, зиёдтар дар суҳур об нӯшед, бениҳоят зиёд оби тоза нӯшед. сеюм, кори вазнин накунед давоми рӯз. Ба кадом хотир? Ба хотире ки шумо арақ мекунед, ҳам энергияро талаф медиҳад ва инчунин обро талаф медиҳед ва организми шумо беоб мемонад. барои ҳамин шумо ташна мемонед. мегузарем ба суоли навбатӣ. Менависад доктор Умар, шумо чандин маротиба мегӯед ки барои хуб будани мардонагӣ бояд хӯрокҳои пурғизо хӯред, лекин дар навори пешина қариб ҳамаи хӯрокҳои пурғизоро манъ кардед. пас мардонагӣ суст намешавад? хуб мешуд ки як қалам дар моҳи Рамазон дӯстони азиз оиди ҳамин масъала камтар фикр кунед. Ба кадом хотир? Ба хотире ки агар гирии мардонагии шумо хубтар бошад дар моҳи Рамазон, шумо зиёдтар ҳамин масъаларо фикр мекунед ва ин оқибат ба он оварда мерасонад ки як рӯз шумо ҳамин рӯзаи худро мебуред. барои ҳамин ҳеҷ гап надорад. Дар Рамазон суст шавад, пас аз Рамазон хуб мешавад. вале ба ҳар ҳол мавзӯе ки дар бораи хӯрокҳо мо гап задагӣ ҳастем дӯстони азиз, мо барои шахсоне гуфтагӣ ҳастем ки онҳо ягон беморӣ надоранд, эректилная дисфунксия надоранд. агар шумо ба бемории эректилная дисфунксия гирифтор бошед дӯстони азиз, шумо агар гӯшти динозаврам хӯред, ба шумо кӯмак намекунад. шумо бояд ҳатман назди духтур равед, ташхис гузаред ва табобат гиред. саволи навбатӣ менависад: доктор, хӯрдани ошу қуртовро нагуфтед ки дар Рамазон мумкин аст ё не? дӯстони азиз, намешуд ки дар навори 10 дақиқа ман ҳамаи мо хӯрокҳоро, манту, самбуса, намедонам, ошу қуртов, ҳамаи онҳоро номбар кунам ки ҳамин хӯрок мумкин аст, ин хӯрок мумкин нест. ва ман медонам хуб ки мардуми мо албатта ки бе ошу қуртов албатта ки наметавонанд ва ман дар навори гузашта ба шумо маслиҳат надодам ки умуман шумо ҳамин чизҳоро истеъмол накунед. Не дӯстони азиз, шумо метавонед истеъмол кунед ош, қуртов, чизе ки мехоҳед, вале ман маслиҳат додам ки барои меъдаи худатон дар Рамазон истеъмоли онҳоро камтар кунед. як табақ қуртова мехӯред вақте бегоҳ мешавад, вақте муддати тӯлонӣ шумо гурусна ҳастед, меъда худаш гӯем ки хурд шудагӣ аст, шумо зиёд хӯроки вазнинро мехӯред, ин ба он оварда мерасонад ки меъдаи шумо бемор мешавад, шумо гастрит мешавед ва пас аз оне ки Рамазон тамом мешавад, шумо як соли дароз фақат меъда табобат мекунед. мақсади мо ин аст дӯстони азиз, каме камтар кунед, вале метавонед ки истеъмол кунед албатта. саволи дигар менависад ки дар вақти рӯзадорӣ ба варзиш машғул шудан ба организм зарар надорад? вобаста аз намуди варзиш аст дӯстони азиз. агар каме давидан бошад, турнику брусия бошад, албатта ки мумкин аст. вале агар вазнин бошад, яъне ҳамун гӯем ки машқҳое бошад ки зиёд энергияро шумо талаф кунед, ба шумо зиёд арақ кунед, дар ин ҳолат албатта ки мумкин нест. ба кадом хотир? ба хотире ки организм зиёд энергияро аз даст медиҳад, оби зиёдро аз даст медиҳад ва шумо ба обезвоживание, яъне беобмондани организм дучор мешавед ки ба шумо ва ба гурдаи шумо бениҳоят зарари калон дорад. метавонам ки 4 маслиҳат барои шахсоне диҳем ки ба варзиш машғул ҳастанд ва дар Рамазон наметавонанд ки машқи худро парт кунед. якум, шумо ба шумо маслиҳат медиҳам ки дар Рамазон бегоҳ яъне ки машқ кунед, пас аз оне ки хӯрдан ва нӯшидан мумкин аст. дуюм, ба шумо маслиҳат медиҳам ки интенсивност, яъне гӯем ки вазнинии машқи худро камтар кунед дар моҳи Рамазон ва вақти машқи худро ҳам камтар кунед, чунки гуфтам арақ зиёд накунед ва энергияро ва обро аз даст надиҳед. сеюм, дар суҳур зиёдтар витаминҳо, меваҷот, сабзавот, хӯрокҳои пурғизо ва об зиёдтар нӯшед. чорум, агар ки рӯзам машқ кардед, шаб зиёдтар, яъне дар шом шумо зиёдтар об нӯшед дӯстони азиз ки
хоҳед нахоҳед вақте шумо машқ мекунед обро аз даст медиҳад организми шумо ва бояд шумо зуд ҳамон обро гӯем ба қавле гӯем барқарор кунед. Ин бениҳоят муҳим аст. Ва баъзе хӯрокҳои пурғизо ҳастанд, шумо бояд ки онҳоро истеъмол кунед, мисли намедонам сафедаҳо ва меваҷоту сабзавот. ҳатман ин гӯем ки рекомендатсияи моро ҳатман иҷро кунед дӯстони азиз. Ин бениҳоят муҳим аст. саволи навбатӣ менависад ки доктор Умар, ҳангоми рӯзадорӣ сарам чарх мезанаду гурусна ва ташна мемонаму худамро беқувват ҳис мекунам. Чӣ кор кунам? Хуб, албатта мо ҳар нафаре ки рӯза мегирем, албатта ки ба ин чиз гирифтор мешавам ва фикр мекунам ки ин ба қавли нормалӣ аст. Бояд гурусна ва ташна монӣ. вале агар ин ҳолат шуморо як бора фаро гирад, намедонам беҳолшавӣ, беқувватшавӣ, сарчархзанӣ, шумо ба шумо маслиҳат медиҳам ки зуд дароз кашед ва ҳатман дар таги сар, яъне болиш нагузоред. Бояд сари шумо аз дили шумо пасттар шавад. ва агар ин ҳолатҳо такрор шавад, ба шумо маслиҳат медиҳам ки ҳатман ба терапевт муроҷиат кунед ва муайян кунед ки сабаби ин ҳоли шумо дар чӣ аст. саволи навбатӣ менависад ки доктор Умар, дар Рамазон асал зиёдтар хӯрем мешавад, то ки муддати тӯлонӣ қувват гирем? дӯстони азиз, асал ин ба маҳсулоти ширин албатта дохил мешавад. Ин бениҳоят ширин аст, барои ҳамин барои шумо маслиҳат намедиҳам. баъзе шахсоне ҳастанд ки дар комментариё дар наворҳои ман навистагӣ ҳастанд. ман якчанд наворҳо дар ютуб дидам ки мутаассифона онҳо духтур нестанд ва дар ин мавзӯъ гап задагӣ ҳастанд ки гӯё дар Рамазон зиёдтар шумо асалро истеъмол кунед. Не дӯстони азиз, вақте шумо дар суҳур агар ки асалро истеъмол кунед, ин ба он оварда мерасонад ки шумо бениҳоят зиёд ташна мешавед давоми рӯз ва метавонед ки организми шумо яъне аз беобӣ зиёд танқисӣ кашад. барои ҳамин асалро ман барои шумо маслиҳат намедиҳам дар моҳи Рамазон. саволи дигар менависад ки доктор Умар, ман фақат дар шом хӯрок мехӯраму саҳар намехезам хӯрок хӯрӣ. яъне дар 24 соат як маротиба мехӯрам ҳангоми Рамазон. ин ба ман зарар надорад? Албатта зарар дорад дӯстони азиз. ин бениҳоят зарари калон дорад ва бениҳоят хатарнок аст. ва ба шумо маслиҳат медиҳам ки ин корро накунед. саҳар ҳатман бояд шумо хӯрок ва об нӯшед. ман чандин маротиба фаҳмидам, вақте шумо саҳар намехӯред, наменӯшед, ин ба он оварда мерасонад ки дар давоми рӯз организми шумо ба қавле ба обезвоживание, яъне ба беобшавӣ, яъне рӯбарӯ мешавад ва ин бениҳоят ба организми шумо, махсусан ба гурдаи шумо зарари калон дорад дӯстони азиз. барои ҳамин ҳатман саҳар хеста ва хӯрдан шарт ва зарур аст. нӯшидан ва хӯрдан. ва инчунин зарари дигараш дар он аст ки вақте шумо муддати тӯлонӣ хӯрок намехӯред ва якбора шаб, албатта ки гурусна ҳастед, бениҳоят зиёд хӯроки зиёдро истеъмол мекунед, ин ба меъдаи шумо зарари бениҳоят калон дорад ва шумо метавонед ки ба бемории гастрит, яъне илтиҳоби меъдагӣ гирифтор шавед. ин оқибатҳои хуб надорад. барои ҳамин ҳатман хестан дар кор аст, саҳар хӯрок хӯрдан дар кор аст, меваҷот, сабзавот ва ҳатман об зиёд нӯшидан дар кор аст. ман аллакай чандин маротиба ин масъаларо мефаҳмам. мегузарем ба саволи навбатӣ. менависад ки доктор Умар, кадом намуди витаминҳоро дар Рамазон хӯрем ё укол кунем ки ба мо кӯмак кунад, яъне мо қувват гирем? ягон намудашро барои шумо маслиҳат намедиҳам. фақат барои шумо маслиҳат медиҳам меваҷот, сабзавот. ҳамино кифоя ҳастанд. албатта бениҳоят зиёд рекламаҳо ҳастанд ва ман бисёр дидагӣ ҳастам ки бисёр реклама мекунанд, фалон витаминро хӯред, фалон витаминро. ҳатто дар Федератсияи Русия, дар Москва ба қавле баъзе клиникаҳо кушода шудаанд ки ба қавле витаминотерапия мегузаронанд. яъне бемор меравад, ба онҳо якчанд гӯем ки маҳлулҳоро, растворҳоро, яъне витаминҳоро внутривенно ба онҳо равон мекунанд ки ин бениҳоят гӯем ки як усули гӯем шарлатанство дар медисина аст ки мақсадаш фақат маълум аст ки пулкор кардан аст. витаминҳо бисёри онҳо мутаассифона вақти шумо истеъмол мекунед, фурӯ мебаред, бисёри онҳо ҷабида намешаванд. баъзе витаминҳо албатта ҳастанд ки хуб ҳастанд ва шумо бояд онҳоро истеъмол кунед, мисли витамини D, вале новобаста аз Рамазон шумо бояд онҳоро истеъмол кунед. ҳатман ҳамин чизро аҳамият диҳед дӯстони азиз. ман ният дорам ки дар бораи витамини D як навор карда барои шумо пешниҳод кунам. ба кадом хотир? ба хотире ки мардуми тоҷик, мардуми мо бениҳоят зиёд аз ин витамин, яъне норасоии витамини D танқисӣ мекашанд. ман бисёр инро аҳамият додам. барои ҳамин ба шумо маслиҳат медиҳам ки анализ витамини D супоред, дар кадом лаборатория ки набошад ва мувофиқи ҳамон метавонед ки агар ки дидед дар шумо кам аст, шумо метавонед ки витамини D-ро истеъмол кунед. фақат ҳаминро иҷозат медиҳам. дигар витаминҳо фақат сабзавот, меваҷот, ҳамино кифоя ҳастанд дӯстони азиз. мегузарем ба саволи навбатӣ. менависад доктор Умар, мо муддати тӯлонӣ гурусна мегардем дар вақти Рамазон. оё ин ба иммунитети мо зарар надорад? албатта не, баръакс фоидаи бениҳоят калон дорад.
вақте шахсон муддати тӯлонӣ гурусна мегарданд, дар организми мо ҳуҷайраҳое ҳастанд, ки вазифаи иммуниро иҷро мекунанд ва ҳуҷайраҳои пиршуда ва беморро нобуд месозанд, онҳоро мекобанд, нобуд месозанд. Ва ҳамин процесс аутофагия ном дорад, ки процессе ки ҳамин корро иҷро мекунад фаготитоз ном дорад. яъне вақте шумо муддати тӯлонӣ организми шумо гурусна мемонад, ҳуҷайраҳое ки аллакай вазифаи худро иҷро кардаги ҳастанд, гӯем ки пир шудаги ҳастанд, системаи иммунии мо онҳоро гӯем меёбад ва онҳоро фурӯ мебарад ва ҳал мекунад, нобуд мекунад. Инро аутофагия мегӯянд. ва дар бораи фоидаи он ба иммунитет ман аллакай навор кардаги ҳастам. Дар шабакаи ютуби ман аз соли гузашта буд, метавонед ки даромада тамошо кунед. хуб дӯстони азиз, дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад. Аз шумо хоҳиш мекунам, ки ҳатман наворро ба ёру дӯстони худ равон кунед. ҳатман агар суолҳои хуб дошта бошед, метавонед ки дар зери ҳамин навор дар комментария нависед. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.